шурӯъ аз баҳори имсол дар Тоҷикистон ҳавои чангу ғубор ва хокбориш зиёд ба назар мерасад. Чунин вазъ то кай давом мекунад ва чӣ хатару паёмадҳое дорад? ҳоло барои гирифтани посух атрофи ин суолҳо мо ба назди Сафаралӣ Шарипов, ходими илмии Академияи илмҳои Тоҷикистон дар соҳаи физика омадем. Сафаралӣ, хуш омадед ба барномаи мо. Лутфан мегуфтед ки манбаи ҳамин чангу ғубор аз куҷо аст? Омилҳои ба вуҷудои чанг инҳо мебошанд ки аз минтақаҳое ки бениҳоят ҳарорат баланд аст, инчунин намнокӣ бениҳоят паст аст, яъне камтар аз 30% намнокии нисби ҳаво, яъне биёбонҳо. Воридшавии чангу ғубор ба Тоҷикистон ин омилаш дар он аст ки Тоҷикистон дар масири тӯфонҳои чангӣ қарор дорад. Яъне дар масире ки, яъне дар роҳи ғалаёнҳое ки дар он ҷо биёбонҳои бениҳоят зиёд аз қабили Аралкум ки дар натиҷаи хушкидани баҳри Арал ба вуҷуд омааст, Қизилқум, Қароқум ва дигар минтақаҳо. Яъне сабаби ба вуҷудоии тӯфонҳои чангӣ ба Тоҷикистон ин аст ки Тоҷикистон дар масири тӯфонҳои чангӣ қарор дорад. То солҳои 90 тӯфонҳои чангӣ то 7-8 соат давом мекард, аммо аз солҳои 90 ин тараф тӯфонҳои чангӣ 7-8 соат нею, балки ҳафтаҳо давом мекунад. Ва пеш аз солҳои 90 баъд аз тӯфонҳои чангӣ боронҳо пайи он тӯфони чангӣ меомад. Аммо аз соли 90 ин тараф аллакай баъд аз тӯфонҳои чангӣ ҳатто боришҳо ҳам дида намешавад. Яке аз сабабҳои онро тадқиқотҳои олимони лабораторияи физикаи атмосфера дар он мебинанд ки ҳамин коҳишёбии пиряхҳо боиси оне шуд ки дар дарёҳои Сирдарё ва Амударё обҳояшон коҳиш ёбанд. ба фарқ аз солҳои гузашта, оё раванди хокбориш зиёд шудааст ё кам? Маъмулан дар як сол чанд бор хокбориш сурат мегирад? Ташаккури зиёд. Чӣ хеле ки пештар ман гуфтам, ба фарқ аз солҳои гузашта, аз солҳои 90 пештар, яъне то солҳои 90 тӯфонҳои чангӣ ҳамагӣ 7-8 соат давом мекарду, баъд аз ӯ боронҳо ба вуҷуд меомад. Баъд аз солҳои 90 ин тараф аллакай тӯфонҳои чангӣ 7-8 соат нею ҳафтаҳо давом мекард. Чӣ гуна ки мо дидем аз 15 сар шуд то аллакай таърихи рӯзи 21 давом ёфта истодааст. Ин яке аз омилҳояш, яъне аллакай фарқиятро дидед ки аз 7-8 соат то ҳафтаҳо давом аллакай карда истодааст. Тӯфонҳои чангӣ аслан дар Тоҷикистон аз моҳҳои апрел сар мешаваду то моҳҳои ноябр давом мекунад. Албатта ки дар байнҳо мешавад ки масалан манъ шавад ё ки дигар, лекин баъди як ҳафта боз мебинем ки тӯфонҳои чангӣ сар шуд, баъди як ҳафта дигар дида мешавад. Албатта ки яъне аллакай мо нисбати солҳои пештар гирем, тақрибан гӯем ки як 50 маротиба зиёдтар аллакай вақт давом меёбад. ин вазъ бо омадани фасли тирамоҳ беҳтар мешавад ё барои дарозмуддат мемонад? пешгӯии шумо чист? Омадани фасли тирамоҳ фақат тӯфонҳои чангиро метавонад манъ кунад. намнокии зиёд, намнокии муқаррари ҳадиақал аз 75 то 80% намнокии нисбӣ агар ҳаво бошад, дар ин ҳолат тӯфонҳои чангӣ нисбатан камтар мешавад, чунки маҳз ҳамин намнокӣ метавонад чангҳои хушкро, ҳамун массаи чангҳои хушкро вазмин карда, дар натиҷа онҳо ба замин баргардонда шаванд. Ва ин тирамоҳ албатта ки то агар ҳарорати ҳаво паст нашавад, ин наметавонад ки манбаъҳои чангро манъ созад. баъзе аз коршиносон тахмин мезананд ки чунин вазъ метавонад натиҷаи тағйирёбии иқлим бошад. шумо чӣ назар доред? албатта ки тағйирёбии иқлим дар инҷа нақш мебозад.
баландшавии ҳарорати ҳаво масалан ҳамин худи яке аз омилҳои тағйирёбии иқлим ин баландшавии ҳарорат аст. ҳароратро чӣ баланд мекунад? мо дар ҳамин тадқиқотҳои худмон ки таркиби ионӣ ва карбонӣ буд, ҳамин зарраҳои карбон, яъне карбони сиёҳ, албатта мо карбонҳои элементарӣ ва карбонҳои органикиро мавриди тадқиқ қарор додем. Масалан, карбонҳои элементарӣ ин ҳамин дуда аст, яъне дудае ки дар натиҷаи сӯхтани ангишту сӯзишвориҳо ҳосил мешавад. Инҳо зарраҳои сиёҳ ки ҳастанд, дар натиҷаи масалан аз заводу фабрикаҳо хориҷшавӣ, афзудани инҳо вақте ки онҳо зарраҳои сиёҳ ҳастанд, мо шумо медонем аз нуқтаи назари физика ки нури офтоба инҳо фурӯ мебаранд ва вақте ки инҳо нури офтоба фурӯ бурданд метафсанд. Тафсидани онҳо боиси тафсидани атмосфера мешавад, ки ин яке аз омилҳои баландшавии ҳарорати атмосфера мешавад. Гуфтем, яъне шумо бинед занҷир, яъне ба якдигар вобаста будани ҳамин тағйирёбии иқлим. Ҳарорат баланд шуд, обшавии пиряхҳо зиёд шуд, дар натиҷа пиряхҳо коҳиш ёфтанд. Вақте коҳишёбии пиряхҳо боиси коҳиш ёфтани дарёҳо шуд, махсусан дарёҳои Сиру Аму. Ин дарёҳо яке аз манбаъҳои асосии об барои баҳри Арал аст. Камшавии инҳо боиси хушкшавии баҳри Арал ва баҳри Арал ки вақте ки хушк шуд, дар натиҷаи хушкшавии баҳри Арал як манбаи азими чанг ба вуҷуд омад ки ном дорад Аралхум, ки ин боис шуд ки чанг аз соатҳо ба ҳафтаҳо кашад. оё ибтикорот ё пурӯҷаҳое барои коҳиши асароти ин ҳавои ғуборолуд дар Тоҷикистон вуҷуд дорад? Албатта, ман тибқи маълумотҳо 7 минтақаи аллакай дар асоси грантҳо дар Тоҷикистон 7 минтақаи ҳаст. Масалан дар Хоруғ, дар масалан худи шаҳр, хулоса дар 7 минтақаи манотиқҳои кишвар Тоҷикистон аллакай стансияҳои пойгоҳҳои метеорологӣ ҳастанд ки маҳз дар ҳамин масъала тадқиқот мебаранд, яъне муайян кардани суръати шамол, фишори атмосфера ва ҳоказо. Дар масъалаи ҷиҳатҳое ки пешгирӣ, албатта ки яке аз омилҳои ё ки роҳҳои асосии пешгирии тӯфонҳои чангу ғубор ин кам кардани минтақаҳои биёбонӣ аст ва зиёд кардани ҷангалзорҳо аст. вақте ки ҳар қадар инсоният ҷангалзорҳоро нест мекунад, ҷои онҳоро биёбонҳо мегирад. биёбонҳо манотиқҳои асосии чангу ғубор ба ҳисоб мераванд. вақте ки инсоният вақте ба табиат бо хеле гуфтем раҳм накунад, табиат ҳам ба ҳоли инсон раҳм намекунад. дар ҳамин ҳолатҳо шумо чӣ тавсия медиҳед, махсусан ба онҳое ки саломатиашон ба олудашавии ҳаво ҳассосият дорад? тавсияи мо амин аст ки агар масалан безарурат кӯшиш кунанд ки дар кӯчаҳо гашту гузор давр назананд, гашту гузор накунанд ва инчунин вақте ки зарурат ҳам шуда аз niqobҳо истифода баранд, то ин ки масалан ба саломатии онҳо хатар эҷод нашавад. Ташаккур.